Саидамир Зуҳуров раиси пешини Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, муовини сарвазир, вазири корҳои дохилӣ ба синни 70 расид. ҳоло ӯ дар ҳалқаи фарзандону наберагон даврони пирӣ меронад. Зуҳуров аз камшумортарин генералҳои тоҷик аст ки мардум бо некӣ аз ӯ ёд мекунанд. мегӯяд барои эҳтироми мардумро соҳиб шудан бояд роҳбар рост қавл бошад. вақте дурӯғ гуфтӣ дурӯғ кор кардӣ халқро намепазирад. бинобарин мардум мегӯяд ки илоҳи ба ғазаби худо ба ғазаби халқ гирифтор нашавед. ин ҳарруш як чиз аст. чи ғазаби халқ чи ғазаби худо ҳарруш баробар аст. барои халқ эҳтиром кардан дар кор гӯш кардан дар кор ва аз ақлу фарози халқ истифода бурдан дар кор. халқ ҳама чиза медонад ва аз ва ҳечро пинҳон доштан дар кор нест. Саидамир Зуҳуров соли 1951 ба дунё омада донишгоҳи омӯзгории шаҳри Душанберо хатм кардааст. фаъолияташро аз муаллими фанни таърих шурӯъ карда то рутбаи генерал-полковник расидааст. аз моҳи феврали соли 2016 дар нафақа аст. мақоми охирини ӯ дар ниҳодҳои давлатӣ сардори сароёсати ҳифзи сирри давлатӣ дар назди ҳукумати Тоҷикистон буд. бовар дорад ки роҳи интихоб кардааш дуруст буд ва мегӯяд агар аз сари нав ба дунё ҳам меомад боз ҳамин роҳро интихоб мекард. шояд ки боз беҳтар хубтар анҷом медодам. дигар роҳ надоштам, ман надорам. ҳамин роҳ қати мерафтам боз беҳтар хубтар. ҳеҷ ҳама навигарое ки барои беҳбудии зиндагии халқ орда мерасондам. хеле дар дасти ҷамъӣ бо дигар одамон роҳбари Тоҷикистон. Зуҳуров 2 соли пеш аз сактаи мағзи ҷон ба саломат бурд. наздиконаш мегӯянд кори шабонарӯзиаш ба саломатии ӯ бетаъсир намонд. Салима Вадудова ҳамсари Зуҳуров гуфт дар беш аз 40 соли зиндагӣ бо генерал ҳамаи душвориҳоро пушти сар карданд. онҳо соҳиби 8 фарзанд шуда зиёда аз 10 набераро тарбия доранд. мегӯяд ки то охири ҳаёт ба гарав афтодани шавҳарашро фаромӯш намекунад. вақте ки сари баромада хона рафт корда рафт гуфта буд ки ман чӣ мерам клуб мерам ҳамунҷода вертолёт қади охӯрия камтарак ҳамунҷода вақте ки рафтам дигар обед шид бегоҳ шид наёмад шаб шуд баъд телефон кадан ки амният омадан гуфтан мана ки ҳамин хел камтарак беҳтар меояд ё ки наметавон омада ҳамин хели мара камтарак дилбардорӣ кадан. ман фаҳмидам ки ин чи воқеаи шидагӣ тарсу ҳаросам фақат фикр мекардам фақат тарсу ларз буд ки ози кишта оварда мода медиҳанд шахам. Зуҳуров мегӯяд дар замони роҳбариаш кам набуданд рӯзҳое ки ӯ ашк мерехт. вақте ки роҳбар корманди кушташудаи худро мебинад ки ҷонша барои истиқлолияти ҷумҳурӣ барои миллат фидо кардааст. лаҳзо бисёр буданд. чӣ дар вазорати амният, чӣ дар вазорати кори дохила, чӣ дар қувваи сарҳадӣ ки ман роҳбар будам мегиристанд. аз Саидамир Зуҳуров токунун ба ҳайси кадри ҳирфавӣ ва таҷрибадор ном мебаранд ва борҳо дар матбуоти Тоҷикистон аз корҳояш ёдовар шудаанд. яке аз корнамоиҳои ӯ озод кардани гурӯҳи журналистони расонаҳои дохиливу хориҷӣ аз дасти гурӯҳи тарафдори Ризвон Содиров дар охирҳои солҳои 90 буд. Зуҳуров ки он вақт раиси Кумитаи амнияти миллӣ буд, танҳо бидуни муҳофизон ба назди силоҳбадастон рафта гуфтааст ки ӯро гаравгон гиранду хабарнигаронро озод намоянд. мегӯяд гуворотарин лаҳзаҳои кориаш рӯзи имзои созишномаи сулҳ буд. чунки камак ман ҳисса дорам дар ин кор. ин беҳтарин натиҷаи кори ман аст. генерали мустаъфӣ набирагонашро ҳамчун сарбозони худ медонад. бо фармони сафкашед онҳоро ба наздаш даъват мекунад. дар ҳар суханаш ба онҳо аз адолати инсоф мегӯяд. маҳалгароиро зафъи ҷомеа медонад. касе ки ба ин кор машғул аст باید دشمن تاجیکستان و تاجیکستانی هستند. بنابراین از چرا درشتن در کار. همه ما یک ملت هستیم، یک مردم هستیم، یک تاجیکستان داریم. ситоише ки мардум имрӯз аз Саидамир Зуҳуров мекунанд дар баробари интиқоде ки аз даҳҳо мансабдор ва ҳукуматҳои давраи соҳибихтиёри Тоҷикистон ғайримуқаррарӣ ё ҳадди ақал бисёр ҳодисаи нодир шумурда мешавад.